бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоатҳои деҳоти ба номи Ҷӯра Раҳмонов ва Регари шаҳри Турсунзода беш аз 50 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз марказҳои дӯзандагӣ, бунгоҳи тиббӣ, пули мошингузар, гармхона ва майдончаҳои варзишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. ҷамоати мо бисёртар токпарвар аст, англ бисёр мекунад. ба сабаби ҳамин бисёртар сардхона ба вай шудагӣ аммо барои асфалткунӣ роҳҳо масалан то ҳамин рӯза мана соли гузашта 6 километр нақша гирифта буд. ҳамин корҳо ҳама иҷро шудагӣ. кӯча барои равшонак шуданаш мана ҳозир қариб 3 деха 4 деха қариб 100% равшонаке буд шуд. бо нақша дорем. ҳамин сол барои асфалткунӣ роҳҳо қариб 4 километр зиёдтар нақша гирифта шудааст ки ҳамин рӯз барои асфалт кардан ба тайёр карда истодаем. мана соли гузашта 2 бунгоҳ тиббӣ супордагӣ бошем. ин сола мо 2 бунгоҳ тиббӣ ба нақша гирифтагӣ. инам доход ҳамин то сентябр 2 бунгоҳ тиббӣ ҳам супорида мешавад. бояд гуфт ки саҳми соҳибкорон дар бунёди иншооти дорои таъйиноти гуногун назаррас арзёбӣ мешавад. саъю талош ба харҷ медиҳанд ки ҷашнҳои миллии кишварро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. соли гузашта яъне соли 2018 ду объекти якташ объекти обёрӣ ба тамоми маҳалла ба обёрӣ карда шуд. дуюм объекти мурғи бройлери яъне гӯшти мебошанд. ду объект супорида шуд. агар ҳамагӣ дар ҷамоати деҳоти Регар бахшида ба 30 солагии истиқлолияти ҷумҳуриямон 17 объект ба нақша гирифтагӣ бошанд, имрӯз 10 объект ба 50%, 60%, 40% корҳо оғоз гардид. мо ба нақша гирифта шудагием ҳастем ки ҳаракат мекунем ки соли 2021 то ҷашни истиқлолияти 30 солагии ҷумҳуриямон иншоотҳои мазкур пурра супорида шавад. дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳанд ки мардуми ватандӯсту сарбаланди ин гӯшаи кишвар таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд ва саъю талош ба харҷ медиҳанд ки баҳри ободии маҳалли худ саҳмгузор бошанд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъотии Навид.